بسیاری акцияра интизор будан. Марҳамат як нуқтаи савдора ма шумо да тавсия метим. Грандиозная акция рафтеста ёзи пурра маша мефаҳмонам. Бозори Корвон тарафи пажарка даян. Якм дарвозаи пажарка ки ворид гаштен духтаро марҳамат то охира инами якм дарвозара мебиёен. Дасти рост мегарден дим қатори Хитой бозор. Контейнери рақами 57. Иҷада нигоҳ куненда акцияи калони калон рафтеста. Нархо тамоми намуди материалҳо ҳастай. Нархошон аз 10 сомон сар мешава то 45 сомона. Як борака бинен аксарияти материалошона ки ҳатто 30 сими будан 35 сими будан 10 сим 15 сомон шидагай. Мана успет кунен биёен тамом нашида харидорӣ кунен. Хушругиша бинен охи ҳама чи доран. Баданай хел шолкои фасон доран. Италиански шолк доран, дубайски шолк, тамоми намуди шолко ҳастай. Нархошон 45 сомон. Қиматаш анаминоян. Дигараш 15 сомон 10 сомон инам хеле бовар кунен интихоб хеле ва хеле зиёда ва якура бинен ҳам хомолоймакай сабукака ин нархш 30 сомон ая ин намуди шолк ин намудаш ба фикрам 30 сомон он намудаш 45 сомон хулоса беҳадам интихоб зиёда ин сисмашай шолка ана 30 сомон шай духтаро инош 45 сомон шай чихеле гуфтум дубайски шолкам астай италиански шолкам астай армански шолк бисёриё мепурсан японски шолк тамоми намуди шолкора меёбен баъд нигоҳ кунен духтаро иҷада на танҳо шолк балки лён ҳастай пахта ҳастай шифон гирбишин ҳастай хулас ҳамаи материалҳо ҳастай бо нархи дастрас калонии дукона бинен ҳама намуди материалҳоро чихеле гуфтум аз 10 сомон сар мешава то инами 45 сомон 45 сомонро диден чихеле буд хулоса успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен инами тараф хушругиша диден фасони материала диден инами 15 сомонан ина марама духтаро ина кирта мекунен аҷоибот як распродажаи зури зур рафтестай тамошобинон марҳамат анами хеле туракора мепурсидан 10 сомон шидагай метраш успет кунен беҳадам расветкои хушрӯ дора ина каседа дар корай ҳатман биёен омада наметонен рақамошон аст дар рӯи экран нависеншона доставкаам доранд бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза духтаро дасти рост мегарден рияди Хитой бозор дуюм рияди Хитой бозор мешава контейнери рақами 5-му 7-м як контейнери калонай ба осонӣ пайдошон мекунен нигоҳ кунен духтаро 10 сомон метраш анами турора ира барои фатача кардан барои ина арусакода сарандоз ё ки сабатора ҳози ором метиҳанд ту ёда ё ин ки аркаву дигар чизода ҳами чизора ҳози барои декор мехаранд марама дар кортон боша ҳамаи цветош ҳаст метраш 10 сомон шидагай ина биёен инами контейнери рақами 7 рақами 5 анами намуд турои фасони хушрӯра духтаро ҳамаи цветошона ёфтагӣ метавона марамат ира бисёртар барои сарандоз мегиранд ира бинен ин метраш 20 сомон ай сарандози ами медонен чанд симай леки иҷада метраки фурӯхтастиам 20 сомон успет кунен тамоми рангош ҳастай беҳадам хушрӯ акция рафтестай 20 сомонӣ барошонам бинен чихе калонакай ира бинен аз ами як сафед чанд намудай беҳадам хушрӯ барои фатача истифода мебаранд барои сабатой барои ҳама чӣ мешава намхе туракои хушрӯ бозори Корвон даян ина марамат биёен духтаро успет кунен тамом нашида биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен дасти рост мегарден рияди Хитой бозор мана марҳамат 7-му 5-ум контейнер рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар бо метавонен ки мустақилона хучонда муроҷиат кунен тарако успет кунен беҳадам материалҳои фасон акция шидай 25-30 сомона материалҳои хушрӯи Измир Прадаям меган хушрӯгиша бинен ози ма шумода нишон метим ҳамха фасонаи и киртадам боло пуштам дувои кадам ҳама чида мешава нархаш 15 сомон шидагай бовар мекунен и расветкоша бо намеген ҳама хел расветкои хушрӯ дора ози аз наздик ма шумода нишон метим биненда таҳча инам хелеай беҳад сабука ки тобистонае хушрӯай шушта мепушен кирта карден буругдая мешава хулас ҳамаи чӣ мекунанд икати нархаш дидена 1 метраш 15 сомон ана инош бошад бо жаткае духтаро мана марҳамат ина ино ҳам жаткое ки мегиранд ку фасоно ина дувоика медузанд платья медузанд вай расветкора бинен духтаро иқа хушрӯвай успет кунен ина 30 сомона 35 сомона 25 сомона ҳамаш 15 сомонӣ барои шумо бозори Корвон даян марҳамат биёен тарафи пажарка якм дарвозаи пажарка
пажарка ки ворид гаштен ряди ростаки то охира биёен дасти рост мегарден дуюм қатори Хитойбозор марҳамат контейнери рақами 57 намхе калон кардагиян ду контейнера якҷоя ҳамаи чӣ доранд ак тараф теста ина биёен ижзатко оригиналошай духтароиро бинен хучихи хушрӯай ҳам расветкошон ҳам хичон материал да гап нест ҳамагӣ 15 сомон тамошобино биёен ина духтаро арганзои фасонтон ёфтум ҳози абаяода истифода мебаранд ку абаяои тобистонада шарфода беҳад хушрӯай ҳамаи расветкош ҳастай бинен бо чихел расветкои хушрӯ дора метавонен омада ина ҳози акция рафтесай 40 сомона материал ҳамагӣ 20 сомон шидагай арганзаи хушрӯ метавонен омада харидорӣ кунен хитон дузонен беҳадам фасонакай ибо расветкоша намеген ҳамаи цветош цветои хушрӯи хадавояй хулоса ина духтаро кадомеша мегирен 1 метрш 20 сомон арганзара бозори корвон даян биёен бозори корвон тарафи пажарка якум дарвозаи пажарка ки ворид гаштен дасти рост мегарден ряди ростаки то охира биёен дасти рост мегарден дуюм қатори Хитойбозора контейнери рақами 7-5 инами як контейнери калона инами дуюм қатори Хитойбозорда ба осонӣ меёбеншона ҳамаи материалошона ози акция кардагиян суроғара наёфтен рақамо ҳаст дар рӯи экран ёки доставка хостен марҳамат муроҷиат кунен ира бинен духтаро қа хушрӯани материало акция рафтестай диден фасониша акция рафтестай медонен чанд сомон 15 сомон бале 15 сомон 1 метрш марҳамат касседа дар кораи духтаро успед кунен ина гарушкора бинен барои платья барои двойка болопӯш киртакҳои тобистонада аҷоибот мебиёя мана тамоми намудуш ҳастай ино материалош ба фикрам ки хеле сабукакай прадобаринайда хушрӯай тобистонаян мана марҳамат дар кортон боша ҳамагӣ 15 сомон метршидагай биёен бозори корвон тарафи пажарка якум дарвозаи пажарка ки дуромаден то охира ряди ростаки биёен дасти рост мегарден дуюм қатори Хитойбозор марҳамат контейнери рақами 5-7 ҳардуш якта кардагай калонай ҳамаи чӣ дорани контейнерда ҳози як тараф тестай тамоми материалошона арзон кардагиян иҷада барбаришам бидай диден духтарако марҳамат нависеншона духтаро акция боз ҳам акция нигоҳ кунен ин амҷада шолкам аст ласам аст пахтаям аст тамоми намудуш акция рафтестай 10 сомон шидагай бовар мекунен ҳози якчандша аз наздик нишон метим дар кортон боша ҳатман биёен аз наздик бинен ва ёра бинен духтаро юбкои сатсмара материал шае успед кунен мана марҳамат ина хоҳен сарафанчик медузен хоҳен киртои классически ву дигар чӣ медузонен беҳад фасон анаи пахтагиёша бубинен чихе хушрӯай нархшон ҳамагӣ метрш 10 сомон шидагай иглакура бинен ухе сарафанчикодам аҷоибот мебиёяира бинен нархошон 10 сомон бозори корвон даян тарафи пажарка якум дарвозаи пажарка ки ворид гаштен духтаро дасти рост ҳами якум дарвозара ряди ростакира то охира биёен дасти рост мегарден дуюм қатори Хитойбозор даян марҳамат контейнери рақами 5-7 ира бинен расветкоша хушрӯгиша бинен ухи духтаро ласакора ҳамаш 10 сомонияй метрш 10 сомон ҳамагӣ духтарако ҳози тобистонда ҳама лён мепирса чӣ кирта чӣ двойка ёки бруко ина марҳамат ман материалошона ёфтум ҳами хе хушрӯай метавонен омада харидорӣ карда дузонен ҳами хе аксияи зур рафтеста ина 15 сомонӣ шидагиана 30 сомона 35 сомона материал метрш 15 сомон марҳамат тамоми цветои лён ҳастай касседа дар корай ҳатман биёен цветоша бинен биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен духтаро ина цветои ҷинсовкашам ҳастай беҳадам расветкои фасон дора 15 сомон ҳамагӣ метрш бозори корвон даян тамошобино тарафи пажарка якум дарвозаи пажарка ки дуромадед рияди ростакира то охира меоен дасти рост мегарден дуюм қатори Хитойбозор мешава контейнери рақами 57 марҳамат беҳтарин интихоб иҷада шумора интизорай ҳатман омада харидорӣ кунен
ина духтарако боз ҳам аксия нигоҳ кунед шифонгир бишин қариб 100 расветка дора як боракак интихобша бинен чихои зиёдай и барои чӣ дар кора духтаро шарфда бисёртар харидорӣ кардестиян санг мезанан ҳар хела шарфо кардестиян платья мекунан сарандозои қимат ҳастай ку ваюш қиматиёш инам хелёра истифода мебаранд барои украшения пешаки курта остинои курта хулас ҳамаи чида ҳози ами шифонгир бишина харидестиян ҳози аксияш деге марҳамат тамоми цветош ҳастай метраш 15 сомон марҳамат каседа дар корай ҳатман биёен ҳамагӣ 15 сомон ои расветкора бинен чихе хушрӯвай духтаро ира бинен қисми болора у цветоша бинен охӯй беҳадам расветкаошам сифатшам оригиналайна хушрӯи бадай биёен аз наздик бинен харидорӣ кунен духтаро бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза ҳамин якум дарвозаи пажарка ки дир омаден ряди ростакӣ то охира биёен дасти рост мегарден дим қатори Хитой бозор биге нишонтон метиҳанд контейнери рақами 57 инам хе як контейнери калони хушрӯвай ки акция рафтестай тамоми молошон арзон шудагиай